даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст барои ғолибони даври дуюм аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ оғоз гардид. Ин марҳилаи озмун аз 11 то 14 август дар китобхонаи марказии шаҳри Ҳисор баргузор карда мешавад. Зимни маросими кушодашавии даври сеюми озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иброз гардид, ки барои дар сатҳи баланд ва мувофиқи талаботи низомномаи озмун баргузор шудани он ба иштирокчиён тамоми имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Ҳамаи он иштирокчиёне ки дар даври дуюми озмуни мазкур дар шаҳру ноҳияҳо ғолиб дониста шудаанд, акнун дар даври сеюм иштирок хоҳанд кард. Ҳоло давталабони озмун дар 4 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик ва адабиёти ҷаҳон вобаста ба гурӯҳҳои сину соли муайян маҳорату малакаи суханварию сухандонӣ ва нерӯи зеҳнии худро месанҷанд. ҷиҳати таъмини шаффофияти озмун фаъолнокии ҳар як иштирокчӣ аз ҷониби аъзоёни ҳакамон дурусту дақиқ санҷида мешавад. Дар вақти холгузорӣ ба миқдори асарҳои хондашуда мухтасар баён кардан, дарки мазмуну муҳтавои асар, хониши ифоданок, шарҳу тавзеҳи калимаҳо бартарӣ дода мешавад. Дар рӯзи аввали баргузории даври сеюми озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз баромадҳои иштирокчиён аён гардид, ки онҳо ба китобу китобхонӣ шавқу завқи баланд доранд ва барои иштирок дар ин марҳила бо тайёрии ҷиддӣ омадаанд. соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст то даври ҷумҳурӣ рафта сазовор ҷой нагаштам ва роҳафтода намешавам ва имсол ҳам бо тайёрӣ зиёд омадам ва мехоҳам ки сазовора яке аз ҷойҳои намоён гардам. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо мақсади баландбардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавии сокинони мамлакат гузаронида мешавад. маврид ба зикр аст, ки ғолибони даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ба даври ниҳоӣ роҳхат мегиранд ва нафароне ки дар даври ҷумҳуриявӣ ғолиб дониста мешаванд, ҷойи якум бо 70 000 сомонӣ, ҷойи дуюм бо 50 000 сомонӣ, ҷойи сеюм бо 40 000 сомонӣ ва гирандаи шоҳҷоиза бо 140 000 сомонӣ сарфароз гардонида мешаванд.